салом алейкум шунавандаҳои азиз. зиёди шумо занг задед, телефон карда истодаед ва ман хоҳиш мекардам нафароне ки агар подписчики ман ҳастед, дар канали ман Ширин Ибронова ҳастед, марҳамат дароед ман ҳами саволҳотона нависед, ман ҷавоб додан гирам. каме вақт пайдо шуд ва ба шумо саволҳои шумо ҷавоб диҳам. айни ҳол дӯстони муҳтарам, ман имрӯз мана ҳамин видеороликеро дида истодаед, яъне хабари муҳим навиштам ва партофтам ки ҳамагон бинанд, фаҳманд ки 8 июл яъне дирӯз дар Госдума законопроект яъне лоиҳа қабул шуд. оиди чӣ қабул шуд медонед? оиди квота ва оиди додани шаҳодатномаи муваққатӣ времени удастоваренӣ барои шаҳрвандони хориҷӣ ки дар Русия ҳастанд. зиёди шумо ба ман саволҳо медиҳед, дар фейсбук ҳамин хел бисёр ҳози навистед, дар одноклассник навиштед ва занг задед ва ман бисёр мехостам ки дар ҳамин эфир дарои саволҳои худро нависед. ман тез ба шумо ҷавоб додан мегирам. ин барои шумо ҳам хуб ва барои ман ҳам қулай. тез ба шумо ҷавоб медиҳам. барои ҳамин хуб мешуд ки ба эфири зинда дароед. марҳамат саволҳои худро навистан гиред. айни ҳол ман вақт дорам, ман метавонам ки ба саволҳои шумо ҷавоб гардонам. шодӣ шодиевич, ассалом, салом, хуш омадед. шодӣ шодиевич, хуб ҳастед шумо? ман хуб ҳастам, шукронаи Алло. шумо хуб ҳастед? кору бор, зиндагӣ ҳама хуб аст? тинҷ ҳастед? ва ман имрӯз фақат дар бораи ҳамин навигариҳое ки ба мардум лозиманд, мардум муҳтоҷи чунин навигарианд, ман ҳамин навигариҳоро видеоролик карда дар каналам, дар ҳамин канали ютубам партофтам. яъне ки дирӯз 8 июл такрор мекунам, законопроект лоиҳа ба имзо лоиҳа қабул шуд аз тарафи депутатҳо дар Госдума дар Русия. оиди ҳамин шаҳрвандони хориҷӣ ва оиди ҳамин муҳоҷирони меҳнатӣ. ва насиб бошад рӯзҳои наздика ки ба қонун ки ба имзо расад, мардум бояд ки аз ҳамон удастоварени времени ки мегӯянд, яъне ки шаҳодатномаи муваққатӣ, ҳамонро коре када гиранд. ин бениҳоят фоида аст. агар вайро гиранд, разрешение на работа дар кор нест, патент дар кор нест. расул латипов, ассалом. ассалом, хуш омадед расул латипов. хуш омадед ба канали мо. марҳамат. чӣ хел савол доред, нависед. фирӯза ҷабборо, ассалому алайкум. салом алайкум фирӯза боно, хуш омадед. чӣ саволе доред? марҳамат. чӣ гуна саволе бошад, марҳамат, ман ба саволи шумо тайёрам ҷавоб гардонам. ман фақат мегӯям ки имрӯз як хабари муҳим буд. дар Госдума дина лоиҳа қабул шуд аз тарафи депутатҳои Русия, яъне законопроект, такрор ба такрор гуфта истодам. законопроект қабул шуд, лоиҳа қабул кардан депутатҳои Русия дирӯз 8 июл. дар бораи чӣ? дар бораи квота барои шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия ва дар бораи додани удастоварени времени, яъне ки шаҳодатномаи муваққатӣ ба шаҳрвандони хориҷӣ ки дар Русия ҳастанд. ҳамин хабари муҳим буд. ман имрӯз бисёртар дар бораи ҳавай саволҷавоб дорам. зиёд дӯстон дар фейсбук, одноклассник навишта истоданд, саволҳо дода истоданд. бисёри онҳо акуан надоранд, хоҳиш мекунанд, илтимос мекунанд ба саволи онҳо ҷавоб гардонам. бисёр мехоҳам ки дар ютуб дароянд, ман ба онҳо ба саволҳошон ҷавоб диҳам. апа ман як савол дорам. фирӯза марҳамат, ҳамин савола навистан гиред, кадомет боше, ман успед када мехонам, дара ҷавоб медиҳам. доир ба чизе ки набошад ба саволтон ҷавоб медиҳам, кӯшиш мекунам. савол оиди чизе ки бошад нависед, марҳамат. оиди ҳуҷҷатгузорӣ бошад, оиди квота бошад, РВП бошад, вид на жительство бошад, оиди масалан дирӯз як хоҳар ба ман занг зад, гуфт ки худаш шаҳрванди Русия аст, фарзанди ӯро ба мактаб мононданд дар кор, шавҳари ӯ бемор шудааст, бемори коронавирус ва ӯ муроҷиат кардааст ба комитети образованӣ, ӯро рад карданд ки шавҳари ту бемор аст, ин ғайриқонунӣ аст. ман ба он хоҳар тавсия додам ки ҳатман аз духтурҳо гузар бо фарзандонат ва ба онҳо исбот кунед ки шумо бемор нестед
ва онҳо ҳуқуқ надоранд ки фарзанди шуро ба мактаби миёна нагиранд. Саволҳо зиёд ба ман мешаванд. Марҳамат, чӣ саволе доред диед? оиди мактаб аст, оиди кор аст, оиди ҳуҷҷат аст? Марҳамат Фирӯза Ҷабборова, саволтонро навистан гиред, ҷавоб додан мегирам. мавзӯъҳо зиёданд. зиёд нафарон ҳамватанони мо, чӣ тоҷикон, чӣ узбекон, дар ҳамин ҷа бисёраш шаҳрванд аст, бисёраш мехоҳад фарзандаша боғча монад, мактаб монад. бачаи ман мактаба рафтанаш дар кор, чӣ документ дар кор? агар Фирӯза Ҷабборова шумо дар Русия зиндагонӣ доред, шумо шаҳрванди Русия агар бошед, бачаи шумо боғча равад, садик равад, айни ҳол карантин аст, бояд шумо муроҷиат кунед ба ҳамон мудири боғча, садикаш. онҳо ба шумо ҳама гуна рафторро мефаҳмонанд, яъне ки гузаштани муоинаи духтур, ё ки масалан шумо метавонед ки аз он ҷо рохат гиред барои мактаб. агар ки шумо шаҳрванди Русия бошед, госуслугӣ дошта бошед, метавонед ки ба тариқи госуслуг даромада ҳамон ҷо барои мактаб масалан ариза супоред ки фарзанди шуморо қабул кунанд. дар он ҷо худаш талаб мекунад кадом ҳуҷҷатҳо чӣ мешавад? шаҳодатномаи таваллуди фарзанд мешавад, регистратсия дошта бошад, регистратсияш мешавад. ғайри ин муоинаи тиббӣ бояд гузарад, медосмотр бояд гузашта бошад. баъзеҳо дар боғча, дар садик ҳастанд кӯдакошон, дар ҳамон садик ҳама вақт во время прививка мегиранд, ҳама прививкаҳои вайҳо ҳастанд, ҳамон садик худаш ҳамаро навишта медиҳад, ба мактаб мебарем. яъне ҳамон лични делаша ё ки ҳамон муоинаша, мумкин ки ҳамон картаи медицинаша аз ҳамон боғча медиҳанд, шумо ба мактаб мебаред. агар ки шумо дар садик надода бошед, дар боғча надода бошед, ҳатман шумо шаҳрванди Русия бошед, госуслуг муроҷиат кунед, госуслуги даромада ариза пешниҳод кунед. агар ки госуслуг ҳуҷҷатҳои шуморо қабул кард, пурра қабул кард, ба шумо номер медиҳад, пинкод медиҳад. ҳамон номеру пинкода гирифта шумо баъд занг мезанед МФЦ, баъд шуморо навбаттона мега кадом рӯз равед. ҳамон рӯз меравед, МФЦ ба шумо мисол мефаҳмонад ва уведомление метиҳад ки ҳуҷҷатҳои шуморо гирифтанд через госуслуг ва равон кардан ба комитет образованӣ. агар шумо граждани Тоҷикистон, шумо наистед Фирӯза ки апа ман граждани Тоҷикистон. бале, шумо граждани Тоҷикистон бошед, фарзанди шумо дар Русия бошад, агар садик нарафта бошад, синни солаш ба мактаб расида бошад, шумо ҳуқуқ доред дар ин ҷамъ ки фарзанди худро ба мактаби миёна монед. дар куҷое зиндагӣ мекунед, ҳамон ҷо комитет образованӣ гуфтани ҷо дорад. ҳатман ба ҳамон ҷо муроҷиат кунед. то илоҷ аст, ариза нависед, дута ариза нависед ба номи ҳамон роҳбари комитет образованӣ, дута ариза нависед. нависта натонед, ҳамон ҷо равед мефаҳмонанд. дар ариза нависед ки ман хоҳиш мекунам ки фарзанди манро ба фалон мактаб қабул кунед. ҳамон мактабе ки дар наздики хонатонай, ана мактаба рақамаша менависед. ана ваё аризаи шуморо мегиранд. не ки дута ариза нависед ки дар ҳамон як аризаи шумо онҳо имзо монда тиянд, яъне ки имзо монанд ки аз шумо ариза гирифтанд. агар якта нависед, мумкин ки вайҳо ҳамон аризаи шуморо гум кунанд ё гӯянд ки мо нагирифтем. ва мумкин ки ҳастанда зиёд нафарон ба ман муроҷиат мекунанд ки мо ариза додем, аммо ба назар намегиранд. албатта Фирӯза Ҷабборова, дута ариза нависед ки ба номи ҳамон раиси комитет образованӣ ки аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам фарзанди ман фалониро дар мактаби фалон рақам қабул кунед. вақте ки ариза якта доде, якташа имзо карда гирифтед ва ё телефонотона да ариза нависед, электрони почта дошта бошед нависед, комитет образованӣ ба шумо занг мезанад, дар ҳамон телефоне ки шумо навистед ба шумо мефаҳмонанд ки масалан ё биёед, ё ки ягон талабот дошта бошанд, ё ки мефаҳмонанд ки вай мегузаред, медосмотр мегузаред фарзандро пурра ва ба шаҳодатномаи таваллудша мебаред. онҳо мегиранд, фарзанди шуморо қабул мекунанд. онҳо ҳуқуқ надоранд ки фарзанди ноболиғи шуморо ба мактаб нагиранд. инро фаромӯш насозед. фарқ надорад гражданини куҷо ҳастед, кӯдак ҳуқуқ дорад ба таҳсил, ба табобат дар ҳамон давлате ки зиндагӣ мекунад. фақат қонунӣ рафтор кунед то ки кори шумо буд шавад.
дӯстони муҳтарам, ҳеҷ гап не Фирӯза Ҷабборова. Марҳамат, чӣ савол бошад, марҳамат, кае ки бинед ман дар эфирам саволотона додан гиред. Айни ҳол вақт аст, медонед ки дар бисёр идораҳо ҳамин хел қабул намекунанд ранги солҳои пеш. аввал чӣ хел буд? Кае ки рӯзи қабул буд, мерафтед қабул кардан мегирифт 100-200 нафара. ҳозир ин хел нест. ҳозир ба навбат. Расул Латипов: апа, ман ва ҳамсарам дар як шаҳри Россия қарор дорем ва ягон хел ҳуҷҷат надорем, аммо мехоҳем ки ҳуҷҷатомона соз кунем. Ин мумкин аст? Расул Латипов, шумо дар ҳамун шаҳре ки зиндагӣ доред, МФЦ доред. Албатта ҳамун МФЦ муроҷиат кунед, ба шумо бояд миграциони карта диҳанд. шумо миграциони карта гиред. агар ки шумо дар оянда айни ҳол масалан гирем, бинед ки инсонҳо квота гирифта истодаанд. амон квота гирифта истодаанд барое ки гирифтани РВП. агар дар ҳамун ҷои шумо квотаам вай метиҳанда дар ҳар як шаҳр, дар ҳар як вилоят, мисол ҷое ҳаст 100 та метиҳанд, ҷое ҳаст 200 та, ҷое ҳаст 1000 та. як бор муроҷиат мекардед Расул Латипов оиди квота. лекин ҳатман МФЦ рафта миграциони карта гиред. онҳо ҳуқуқ надоранд рад кунанд. онҳо бояд ҳатман миграциони карта ба ҳарди шумо диҳанд. марҳамат, равед миграциони карта гиред. ва агар шумо дар қайд регистратсия будеду барвақт регистратсияи шумо мисол муҳлаташ тамом шуд, мисол гирем моҳи март тамом шуд, фаромӯш насозед, то 15 сентябр автоматически продление шудагианд регистратсиё, ҳамин қайд будагиҳо то 15 сентябри ана ҳамин сол. шумо айни ҳол метонед миграциони карта гиред ҳамроҳи ҳамсаратон. ва агар квота гирифтанӣ бошед, ба ҳамун фемеси ҷои зист муроҷиат кунед оиди квота. як бор муроҷиат кунед ки агар дар ҳақиқат квота бошад, квота мегиред. Расул Латипов навиштед ки миграциони карта дорем. миграциони карта дошта бошед, регистратсияи шумо аз кай то кай буд? кӯҳна шудаги апа. бале, мана дар ҳамин хел мо маълумотҳо ба мо расид, ҳатто фаҳмидем ки МВД Россия гуфтааст ки 5000 зиёд шаҳрвандони хориҷӣ яъне беҳуҷҷатанд. ҳуҷҷатҳои онҳо барвақт муҳлаташон гузаштагӣ. ана барои ҳамин Расул Латипов ман имрӯз дар ҳамин канали ютубам ба ном Ширин Ибронова, агар обуна бошид, як видеоролик имрӯз партофтам. ҳамонро агар пурра гӯш кунед, бисёр чизҳо гуфтаги ман. баъд ҳаминро мегӯям ки экспертҳои ҳамин Русия, МВД Россия муроҷиат карданд 29 май ки нафарони беҳуҷҷат зиёданд. хуб мешуд ки яъне амнистия шавад. амнистияро пешниҳод карданд. дар Госдума, ҳатто дар Госдума депутатҳо дар Русия пешниҳод карданд ба роҳбари Русия ки нисбати шаҳрвандони хориҷӣ амнистия кардан дар кор. яъне бисёраш беҳуҷҷат аст, бисёраш муҳлаташ гузаштааст, то ки онҳо ҳуҷҷат кунанд. вақте ки амнистия шуданд, онҳо бахшида мешаванд. ва ҳамаи онҳо ягон граница нарафта, ягон пересекат накарда дар дохили ҳамин Русия миграциони карта мегиранд ва ҳамин хел ҳуҷҷатҳошона давом додан мегиранд. касе хоҳад патент мекунад, касе хоҳад РВП мегирад, ҳамин хел яъне ки ҳуҷҷатгузорӣ кардан мегиранд. агар ҳамин амнистия ба наздикӣ ба имзо расад, зиёд одамҳо бахшида мешаванд. нафарони депортатсия шуданд, хориҷ шуданд, бахшида мешаванд. онҳо метавонанд ба Русия омада аз сари нав ҳуҷҷат карда зиндагонӣ кунанд. ғайр аз оне ки касе ҷинояти вазнинтарин содир шуда бошад, онҳоро депортатсия карда бошанд, депортатсияи онҳо кушода намешавад. бесрочно депортатсия мешавад. ҳаминро ба шумо фаҳмонам. ва миграциони карта дошта бошед, як бори дига ҳамун МФЦ ҷои зист занг занед, навбат истода, навбат гирифта дароед, оиди ҳамун кӯҳна як бор савол тиҳед. мумкин ки ҳамун дубликатиам бо яктаи дига навтиян. мумкин ҳамин хел навтиян. чунки дар ин пандемия ба ҳама маълум аст, проблемаи глобалӣ аст. сарҳадҳо маҳкам, ҳеҷ кас ба давлати дигар рафта натавонист. ва бинед ки аз 15 март то 15 сентябр роҳбари давлати Русия бисёр нафарора бахшид, яъне ки
ҳамин хел зиндагӣ кунанд, кор ва фаъолият кунанд ва кӯшиш кунанд ҳуҷҷат кунанд гуфта. фирӯза ҷабборова апа яктои дигар савол. Ман ба шавҳарам 5 сол боз зиндагонӣ намекунем. шавҳарам дар Тоҷикистон аз ман ариза талаб кардааст ки барои суд аз Россия фурӯзонда метавонам. фирӯза ҷабборова, яъне ки шумо ба тариқи никоҳи мусулмонӣ ҷудо шудаед. ҳамин хел фаҳмам. яъне шумо ба тариқи мусулмонӣ талоқ гирифтагед ва ақди никоҳи қонунӣ ЗАГСи шумо бекор нашудааст. ҳамин хел фаҳмам. фирӯза ҷабборова, агар ҳамин хел бошад, мисол вай шавҳари шумо мумкин ки оиладор шудан мехоҳад, зан гирифтан мехоҳад, мумкин вай мехоҳад ки ба зани дигараш ЗАГС кунад. вақте ки вай қатъи шумо ЗАГС дорад, ба вай оилаи дигараш ЗАГС кардан мумкин нест. барои ҳамин вай мехоҳад ки ЗАГСи шумо бекор шавад, баъди бекор шудан вай ба оилаи дигараш ЗАГС карда зиндагонӣ кунад. агар ки туғри фаҳмидам саволи шуморо. расул латипов, ман дар ҳаётам ягон бор ягон ҳуҷҷат накардам апа. акнун намедонам ки аз чӣ сар кунам. расул латипов, айни ҳол ман гуфтам оиди амнистия пешниҳод шудааст ба роҳбари давлати Русия, таҳти баррасӣ қарор дорад ва ғайри ин амнистия пешниҳод шуда мана имрӯз ноҳум аст, дирӯз 8 июл дар Госдума бо оиди анами шаҳрвандони хориҷӣ баҳс шуд, мунозира шуд ва ҳатто лоиҳаи қонун қабул шуд ки ба шаҳрвандони хориҷӣ, яъне ки легализация шаванд ва ба шаҳрвандони хориҷӣ удостоверени времени дода шавад. ҳам квота дода шавад, ҳам удостоверени времени дода шавад. расул латипов, аз посредникҳо хушам намеояд. бепосредник кор кунед бародар. расул латипов, агар каме фаҳмиш доред, каме русиро донед, бепосредник кор кардан гиред. муроҷиат кунед. ҳама ҷози рақами телефонашон дар интернет зане контакти ҳамун идора мебарояд. телефон кунед, навбат гиред ва равед. ягон шаҳрванди хориҷиро то 15 сентябр ягон мақомот ҳуқуқ надорад депортатсия кунад, хориҷ кунад ё ҷанҷол кунад ки ту ҳуҷҷат надорӣ. расул латипов, фаҳмида истоде гапи мана? бемалол ба тамоми мақомот, ба тамоми идора метавонӣ муроҷиат кунӣ. фақат аввал телефонашона гиред, занг занед, пурсед, чунки бисёр ҷо дар ҳамин вақти пандемия ҳозир навбатанд. навбат гирифта баъд қабул мекунанд, инсонҳои зиёдро қабул намекунанд. барои ҳава инро фаҳмед. худтон бе посредник миёнарав муроҷиат кунед. фаҳмиштон бошад чӣ посредник чӣ дар кор. барои ҳамин ҳамватанони азиз кӯшиш кунед то 15 сентябр вақт доред. фирӯза ҷабборова, ман ҳамин қадар фаҳмидам ки яъне ЗАГСи шумо бекор нашудааст. ҳамин хел агар ЗАГСи шумо бекор нашуда бошад, вай мехоҳад бекор кунад. ман ҳайронам. ҳамун суде ки делаи шуморо мебинад, парвандаи шаҳрвандии шуморо мебинад дар Тоҷикистон, агар се маротиба даъватнома ба хонаи шумо дар Тоҷикистон равон кардан ва шумо огаҳ бошеду нарафтед, бе шумо бояд ки суд қарор барорад, ҳалнома барорад оиди бекор кардани ақди никоҳ. агар шумо зид набошед, марҳамат гап занед ки розӣ ҳастед ба ҳамон ҷудо шудан аз ЗАГС. расул латипов, апаҷони қандум, шумо дар кадом минтақаи Русия қарор доред? расул латипов, ман дар Московский област. ман ҳаминро ба шумо мефаҳмонам расул латипов ки ман ягон област, ягон шаҳр намеравам, ба ягон кас ман ҳуҷҷатгузорию ҳуҷҷаткунӣ чунин корҳоро пеш намебарам. ман фақат ҳуқуқшинос ҳастам. ман дар ҳамин одноклассник, фейсбук, ман ҳамин саҳифаам ютуб маслиҳати ҳуқуқӣ медиҳам. агар дар нафаре ки дар суд иштирок кардани ман дар кор бошад, ягон кори шаҳрвандӣ бошад, ягон кори ҷиноятӣ бошад, агар хоҳад ки ман иштирок кунам, агар ман имконият дошта бошам, ба он шаҳрванд ман мисол метавонам шартнома баста ба ҳамон суд рафта иштирок кунам. дигар ман дар бораи ин хел ҳуҷҷатгузорӣ фақат маслиҳат метавонам дода. ягон дар ба дари идораҳо ман намехоҳам гаштан. фақат маслиҳат дода метавонам. ва ғайри суд ман метавонам ки касе хона хариду фурӯш мекунад, ба воситаи бонкҳои Русия ипотека мегирад,
бо чунин инсонҳо ҳам метавонам шартнома баста ва кори онҳоро пеш бурда дар тамоми амалиётҳои хариду фурӯш иштирок кунам, кӯмак кунам. фирӯза ҷабборова, ҳаминро боз ба шумо мефаҳмонам, ки суд бе шумо ҳам метавонад ақди никоҳи шуморо бекор кунад, ҳалнома барорад. Чунин қонун ҳаст. расул латипов, худи шумо дар кадом минтақаи Русия қарор доред? дар кадом шаҳр ё вилояти Русия ҳастед? расул латипов гуфтед, ки дар бораи штрафҳои административӣ каме маълумот медодед. бародари азиз, административни правонарушение ин яъне ки ҳамин ҳуқуқи маъмурӣ мегӯям ба тоҷикӣ, агар шумо ҷарима шуда бошед, яъне ки протокол тартиб дода бошанд, шумо ҷаримаро дар банк спорида бошед, агар ҳамин амнистия шавад, ана ҳамин хел ҷаримаҳо ҳам бахшида мешаванд. дар шаҳри Новосибирск фаҳмо ҳамин амнистие ки агар гуфтам ку пешниҳод шуд ба Госдума, ба роҳбари давлати Русия аз тарафи экспертҳо, ба МВД, ҳамин амнистия агар дар ҳақиқат қонунӣ имзо шавад аз тарафи роҳбари давлати Русия, зиёд чизҳо бахшида мешаванд. масалан мана ҳамин административни правонарушениҳо бахшида мешаванд. нафароне ки мисол штраф доранд, ронандаҳанд, протокол нисбати онҳо, ё ки депортатсия, ё ки хориҷ, ё қарори суд дар бораи депортатсия, ана ҳамонҳо бахшида мешаванд, яъне амнистия ки шуд афв мешаванд. ҳамватанони азиз, фаромӯш насозед, дар канали ман, дар ҳамин канали ман дар ютуб Ширин Ибронова, ман блогер нестам. ҳамватанони азиз, ман ҳуқуқшинос ҳастам. шумо фақат ҳаминро фарқ кунед. баромад кардан метавонед гӯш кунед. фирӯза ҷабборова, апа мо на ба роҳи мусулмонӣ ҷудо шудагӣ нестем. хуштоманам, шавҳарам бо 3 фарзандам пеш карданд. фирӯза ҷабборова, хоҳари азиз, агар шумо манро фаҳмида истодаед, агар шавҳаратон бо шумо ба тариқи мусулмонӣ ҷудо нашуда бошад ё нахоҳад ки ақди никоҳи шумо бекор шавад ва фақат хуштомани шумо инро хоҳад, хуб мешуд ки тоқат мекардед, ҷудо намешудед. шумо 3 фарзанд доред. шумо фикри ояндаи фарзандонро кунед. ҳеҷ вақт ҷудо нашавед. тоқат кунед, сабр кунед, ҳамаш мешавад. фақат агар шавҳартон зид набошад барои ҷудо шудан, тоқат кунед. чунки сабр кардан ин хуб аст. шумо ҳоло ки 3 фарзанди азиз доред, фарзандони шумо оянда азият накашанд. хуштомани шумо бояд ки фикр кунад 3 фарзанди шуморо. чӣ хел вай 3 набираашро фикр накарда чунин рафтор мекунад. хай шуморо пеш кардан аз хона хуштомандтон шукр, дасту по доред. зиндагӣ кунед, кор ва фаъолият кунед, зиндагии худро пеш баред. нагузоред ки ҳамин зиндагии оилавии шумо вайрон шавад. вайрон кардани оила, фирӯза ҷабборова, ин 1 дақиқа кор аст. 1 дақиқа обод кардани оила, ин ҳеҷ бисёр кори мушкил аст. барои ҳамин тоқат кунед. ба шавҳартон фаҳмонед. хай шавҳартонам мумкин ки бисёр гапҳои пасту баланд зананд, вай ҳам мондаву хаста шуда бошад, аммо шумо тоқат кунед. шумо тоқат кунед ки ба чунин оилавайронкунӣ даст назанед. бо бинед ки гуфти урусо тем боли ай никоҳи мусулмонӣ ҷудо нашудаед. ҳеҷ вақт ҷудо нашавед.
кӯшиш кунед ки дар ягон сари ҷал ҳамун шавари шумо талоқи шуморо надиҳад. баръакс шавҳартон ба шумо маъқул бошад, зиндагӣ хуб доштед, шавҳартонро дастгирӣ кунед. ҳамаи ин зиндагӣ, ҳамаи ин вазнинӣ, пасту баландӣ мегузарад. Фирӯза Ҷаборова, ҳамаш мегузарад. фақат тоқат кардан дар кор. барои фарзандони шумо фақат падари онҳо лозим. фақат падари онҳо метавонад ки нози фарзандони худро бардорад. дар ҳама зиндагӣ пасту баландӣ аст, хоҳар Фирӯза, дар ҳама зиндагӣ. ягон зиндагӣ бе пасту баландӣ намешавад. расул латипов, ташаккури зиёд. марҳамат бародар, дар канали ман ҳамин Ширин Ибромова обуна бошед, ба дигарон расонед ки ман блогер не, ман ҳуқуқшиносам. чӣ саволе доранд, марҳамат, саволи оилавӣ бошад, административӣ бошад, ҷиноятӣ бошад, уголовнӣ бошад, шаҳрвандӣ бошад, дар бораи гирифтани мерос бошад, дар бораи алимент бошад, дар бораи кадом як баҳсу мунозирае бошад, марҳамат савол диҳанд, кае бинанд ман дар эфирам, манам хеле ҷавоб додан осонтар. Фирӯза Ҷабора, ҳоло ман ба ҳамроҳи падару модарам дар Россия нянка. Фирӯза Ҷаборова, агар ҳамин Русияда ҳастед, зиндагитон хай миёна ҳам бошад, рафта истодааст, фарзандон бо шумо бошанд, ҳичи гап не, тоқат кунед. тоқат кунед. шавҳари шумо агар гуноҳе надорад, ӯро дастгирӣ кунед, чунки ҳар як падару модарам намехоҳад аз фарзанд дур бошад. зиндагӣ ба чунин роҳ инсонро маҷбур мекунад. расул латипов, апа бе РВП вид гирифтан мумкин? ҳаминро гуфтаниам ки як вақто ҳамин РВП бекор карда шуд. ана бобине айни ҳол эълон кардан. агар эълон манам видеои мана гӯш кунед, дар каналам видео ҳаст. тамоми ҳамин баромадҳои ман оиди РВП вид на жительство дигару дигар аст. агар ки гӯш кунед ҳамашро мефаҳмед. боз мана ҳозир то 8 число, ай 3 число, ай 3 июл то 8 июл дар сахр ва дар ҳамун фемеси вай ММЦ ҳамун Москав ариза қабул кардан оиди додани квота ва дар оянда гирифтани РВП барои шаҳрвандони хориҷӣ. ман гуфта истодам ки мана ҳамин дирӯз лоиҳа қабул кардан дар Госдума оиди квота. ҳамин квотаро агар ки ба шаҳрвандон диҳанд, бе мушкилӣ диҳанд, ҳама шаҳрвандон метавонанд ки РВП гиранд. яъне ариза месупоранд ба РВП, қабул мекунанд. айни ҳол аризаспорӣ РВП ҳам дигар шуд ки ҳатто ман дар баромад кардаги дирӯз ман оиди ҳамин аризаспорӣ РВП дар каналам ҳаст. марҳамат тамошо кунед. расул латипов, пурра гуфтаам, ҳозир аризаи РВП бо осонтар шуд назар ба пештара. ниҳоят осонтар шуд. 13 пункт дорад. аввал 21 пункт буд, ҳозир хориҷ шудан бисёр пунктҳояш, ҳозир 13 пункт дорад. дар каналам ҳаст, бинед, ба баъди эфир тамошо кунед ва хулоса бароред ки яъне ки сабукӣ оварда шудааст. не аввал РВП аст, баъд вид на жительство аст. якбора вид на жительство наметиҳам. фақат нафароне ки ЗАГС доранд бо шаҳрванди Русия ё ки падару модаршон шаҳрванди Русия, масалан гирем зан шавҳараш шаҳрванди Русия аст ё ки баръакс, фарзанд доранд ноболиғ, агар ҳамун РВП дошта бошад, вид на жительство ногирифта баъди 24 июл ин қонун медарояд, метавонад сразу гражданство гирад. нафароне ки мисол ЗАГС доранд, фарзанди ноболиғ доранд, онҳо метавонанд ки РВП дошта бошанд, бе гирифтани вид на жительство гражданство гиранд. а нафароне ки РВП ҳозир доранд, бояд ки вид на жительство супоранд. агар онҳо чӣ хел гуфтам, ЗАГС надоранд, фарзанд надоранд аз шаҳрванди Русия, нафарони РВП доранд, бояд вид гиранд. ҳатман вид бемуҳлат шудаги ку вид на жительство. шумо медонед ки вай бемуҳлат шудааст. ҳозир 5 сол да як бор уведомлят мекунанд ҳамун вид на жительствора. бемуҳлат аст. агар шаҳрвандам нашавед ба ҳамун вид на жительство 99% баробари шаҳрвандои Русия зиндагонӣ мекунед. Фирӯза Ҷаборова, не шавҳарам маро танг кард, ба Тоҷикистон омада ариза навиз, гуфта ман ба фарзандонам рафта наметавонам, шароит надорам.
фирӯза ҷаббор ва хоҳари азиз, шаваратон чӣ маҷбур дорад ки биёед ариза нависед барои бекор кардани ақди никоҳ? яъне ки ба ман ҳаминро фаҳмонед ки шавҳари шумо намехоҳад бо шумо зиндагонӣ карда. агар дар сурати вай нахоҳад, дар ҳақиқат бо шумо зиндагонӣ кардан нахоҳад, ба вай як бор гӯед ки хуб фикр кунад, ки оянда пушаймон мешавад. оянда пушаймони сахт мешавад. 3 фарзандро партофтам. агар ки вай шуморо маҷбур кунад, шумо дар Русия қарор доред, айни ҳол пандемия, сарҳадҳо кушода нестанд, билетҳо, чиптаҳои самолёт қимат ҳастанд, вай чӣ хел шуморо маҷбур мекунад биё ариза диҳед? вай ки нахоҳад, шумо ба вай гӯед марҳамат. зиндагонӣ кардан ту намехоҳӣ, марҳамат, ба суд ариза биде. агар ки вай нахоҳад, фардо рӯз нашава фарзандо калон шавану ба шуморо айбдор кунад ки модари шумо дар суд ариза дод, оиди ҷудошавӣ, модари шумо манро маҷбур кард. чунин таҷрибаҳои корӣ дар таҷрибаам бисёр дидам. дар судҳои Тоҷикистон иштирок мекардам, зиёд медидам ки анам хел шудагӣ буд. басир 91 салом апа, салом, хушомадӣ. як савол аз номи як кас. марҳамат, агар шахс муддати 2 сол бе регистратсия баъди тафтиш кардан дар база дани набудааст, метавонад барқарор кунад регистратсияро ва дар асоси падар шаҳрванд ҳуҷҷат супорад? басир 91 фақат ҳамин нафар ба МФЦ муроҷиат кунад барои гирифтани миграциони карта. фаҳмидед? миграциони карта гирифт, баъди вай ҳатман регистратсия мекунад. регистратсия қайти ҷойзист мекунад. ҳатто зиёд нафароне бовар кунед ё не, муддати 2-3 сол беҳуҷҷат буданд. онҳо аз ман пурсиданд, ман ба онҳо тавсия додам муроҷиат кунед. онҳо муроҷиат кардан ба МФЦ, бе ягон гапи зиёдӣ ба онҳо миграциони карта доданд. онҳо баъд регистратсия карданд, баъзеаш РВП спорид, баъзеаш ҳамин хел патент кард, ҳамин хел ҳуҷҷатгузорӣ карда гаштанд. фирӯза ҷаббора, ман чанд бор гуфтам худат ариза навис. гуфта бале фирӯза, нанавис ариза. ҳамин раз ки шавҳарот худаш мехоҳад ҷудо шидан, бигзор худаш нависа, шумо нанависе. ба вай гӯед ки шумо намехоҳед зиндагонӣ кардан, марҳамат, нависед ариза. шумо ки нахоҳед, баъд ман дар суд мисол наравам, ман розӣ ҳастам, ҷудо шудам. ба тамом. чунки пага дар пеши фарзандо шуморо муттаҳам накунад. шуморо муттаҳам кунад ки модаратон ҷудо шуд. наравед, ҳиҷо ариза нанависед, бигзор худаш нависад. басир 91 гапи мана фаҳмидӣ? албатта барқарор мешавад. ман бори дигар такрор мекунам, аз 15 март то 15 июн иҷозат дода буданд, анако аз 15 июн то 15 сентябр. марҳамат, худо ҳаматона кушоиш диҳад, лекин ҳатман муроҷиат кунед. МФЦ муроҷиат кунед, ҷойзист. онҳо набояд шуморо бисёр пурсупос кунанд, бояд ки ба шумо миграциони карта диҳанд. миграциони карта ки додан, дар асоси ҳамон карта ба ҳама ҷо меравед, далши дигар ҳуҷҷатгузорӣ кардан мегиред. фирӯза ҷаббора, ташаккур апа. марҳамат фирӯза, чӣ савол бошад додан гиред. кадом вақте бинед ман дар эфирам, хо шаб хо рӯз, каме вақт ёбам медароям. ҳозир барои чӣ дар омадам? ҳамин якта видеоролик дар ҳамин каналам партофтам. оиди ҳамин 8 июл дина як законопроект шуд, бисёр сабукиҳо меёрад, агар ҳамин тезтар имзо шавад аз тарафи роҳбари давлати Русия. баъди ҳамин зангҳои телефонӣ шуд, навистам, барои ҳамин ман эфир кардам ки дароян одамо ба одамо фаҳмонам. басир 91 бале апа, ман ҳамеша бо шумо искони навиштам надорам. видео бо узбекӣ ва тоҷикӣ дар бораи бланка дидам. дидед ман дар бораи бланкаи РВП гап задам, яъне ки бланка нав шуд, ина намедонанд ҳама. барои ҳавай хуб мешуд ки ба дигарон расонед видеои манро, дигаронро фаҳмонед. ман блогер нестам, ман ҳуқуқшиносам. ҳамин наворҳои ман, ҳамин видеоҳои ман бисёр нафаро ба мисол маслиҳат мешавад, фоидабахш аст, сарсону саргардон намешаванд. яъне дар бораи бланк навистам. дидед дар бланки РВП чӣ хел навигариҳо зиёд шудааст. 13 пункт шудааст. аввал 21 пункт буд, вана 13 пункт шудааст. инро на ҳама медонанд. бланкҳаоро пур мекунанд, вақти РВП-ра меспоранд дар МФЦ. масалан корманди МФЦ дан фарқаш чӣ мегира, қабул мекунанд, ҷоя монад, баъд як мо ду мо мега ки РВП то отказ шуд. барои чӣ? барои анами хатот.
чунки зиёд нафарон ба ман муроҷиат мекунанд, РВП онҳо вид наждиса онҳо барои як хатои ночиз бекор шудааст. бовар кунед ин аламовар аст ки одамо чӣ қадар хароҷот мекунанд. хай ба ҳар ҳол хароҷот зиёд аст ку. мисол амин медасмотро мегзаранд, шаҳрвандои хориҷӣ чӣ қадар пул месупоранд, қимат месупоранд, сурат мегиранд, боҷи давлатӣ месупоранд, ҳуҷҷатҳоро перевод мекунанд, рафтан омадан ҳамаш хароҷот ай. вақте барои як хатогӣ ночиз мегардонанд, албатта гуфти урусо обидна. барои ҳамин чӣ кор кардан дар кор? як чизро фаҳмидан дар кор, пурсидан дар кор, хондану гӯш кардан дар кор ки хатогӣ нашавад. яъне хатогӣ набошад хубтар. ба гуфтаҳои шумо басир нависте ки ба гуфтаҳои шумо боварӣ ҳосил карда ҳаракат ба пеш мекунем. аввал худо ва сабаб ҳуҷҷатҳо тақ шавад. худо ба шумо барорд яд басир. ман шуморо барвақт гуфта будам ки ба МФЦ муроҷиат кунед, миграциони карта гиред. фаҳмидед? миграциони карта гиред ва баъд дар ҳамон ҷое ки зиндагонӣ мекунед дар қайд монед. баъди дар қайд мондан марҳамат гиред, ариза супоред. агар ки нафаре ки аз рӯи падар модар мехоҳад, аз рӯи падар модар супорад, нафаре ки аз рӯи шавҳар ё зан, марҳамат. аввалам миграциони карта лозим аст, регистратсия лозим аст, баъд дигараш мешавад. то 15 сентябр хела вақт доред. агар бинем мана ин легализация ки дирӯз эълон кардан дар госдума 8 июл эълон кардан ки лоиҳа қабул шуд ки ба шаҳрвандони хориҷӣ квота дода шавад ва удостоверени времени дода шавад. ҳамин удостоверени ҳам ко бисёр рол мебозад. удостоверени касе гирад патент намекунад, разрешение на работа намекунад. аз инҳо дур мешавад. айни ҳол ҳамин хел гап аст. бо ҳар рӯз як қонун аст, як тағйирот аст, як илова ҳаст. барои ҳамин аз қонунҳое ки мешаванд истифода бурдан дар кор. айни ҳол бинед то 15 сентябр вақт дода шудаанд. кӯшиш кунед, ба ҳама роҳ кӯшиш кунед, миграциони карта гиред, регистратсия кунед. агар нафарони регистратсия мана дошта бошанд ки моҳи март, апрел тамом шуда бошад, то сентябра онҳо бекор намешаванд вай регистратсияи онҳо. то 15 сентябра онҳо вуҷуд дошта метавонанд, ҳамон регистратсиё бекор намешаванд. ва барои миграциони карта ҳатман МФЦ муроҷиат кардан дар кор. хай ё ки ҳамон ФМС ҷои зистам тонед муроҷиат кунед. зиёд инсонҳо аз МФЦ гирифтаанд. басир миннат дорем. худованд аз шумо розӣ бошад. худованд нигаҳбон. басир 91 марҳамат. ҳама вақт саволҳо бошад, марҳамат дар бораи чӣ ки набошад навиштан гиред ва хоҳиш мекардам ки баромадҳои манро ба дигарон фиристонед, ба дигарон расонед, то ки ҳамагон огаҳ шаванд аз ҳама навигариҳое ки рӯз то рӯз дар Русия ба вуҷуд меоянд ё ки дополнени изменени тағйирот иловаҳо ба қонунҳо мешавад. то ки ман мехоҳам ки ҳамагон бифаҳманд. зиёд узбекзабонҳо ба ман мегӯянд ки шумо фақат тоҷикӣ баромад мекунед, чаро мақсад русӣ ва узбекӣ баромад намекунед. баъд ман кӯшиш дорам ки ба забони узбекӣ ҳам фаҳмонам. дӯстони узбек ҳам зиёд ҳастанд. хай савоб мерасад ки ҳамагон фаҳманд. ҳама ғарибу мусофиранд дар ин Русия, ҳама сарсону саргардон мехоҳанд ки мақсад ҳуҷҷат кунанд, зиндагонӣ кунанд, кор кунанд барои ҳавай. дигарон ба паделица кунед, дигарон да фиристонед, шинос, наздик, ҳамсоя. нафаре ки ҳамин шаҳрванди хориҷӣ аст дар Русия, аз Тоҷикистон аст, Узбекистон аст, дигар ҷо аст, фарқаш нест. фаҳмонед, савоб мегиред, то ки онҳо ҳам низ аз ягон хабару аз ягон қонун хабардор шаванд ва ё ҳам фоида бинанд, савоб ба шумо мерасад. фарқ нест. дӯстони муҳтарам, чӣ саволе бошад ман ҷавоб медиҳам. ва инҷо ба ман паёмакҳои зиёд омада истодаанд дар Одноклассник, дар Фейсбук ва ман ҳам бо шумо мана саволу ҷавоб дорам, ҳам дар сайтҳоям дар омадам мебинам ки чӣ менависад. барои ҳамин саволҳо бошад, марҳамат. зиёди инсонҳо саволҳо менависанд. аксарияташон мегӯянд мо даромада наметонем, дар ютуб аккаунт надорем. ҳамин аккаунта кушоданаш ӯ қадар қин нест. ба ҳамин канали Шаҳлобону Наҷмиддинова обуна шаванд, ҳамааш ҳаст. Шаҳло Наҷмиддинова ин беҳтарин шахсият аст ки сода карда ҳамаро фаҳмондааст дар ҳамин ютуб.
дароянд, обуна шаванд, мефаҳманд. нафароне ки мисол мегӯяд ки вай надоред, аккаунт надоред. агар ки аккаунт надошта бошед, Google Chrome дароед, саздат аккаунт мешавад. ҳамун саздат аккаунт чӣ саволе бошад, ба ҳамун саволҳо дигар ҷавоб дода рафтан мегиред. ҳамун саволҳо ба ҷавоб ки додед, баъд логин парол мемонед, тамом. дигар мушкилие нест оиди кушодани аккаунт. аммо дар ҳақиқат зиёд нафарон сарфам намераванд. зиёд нафарон сарфам намеранд, менависанд ки имконият надоранд, аккаунт надоранд. албатта васир 91 чизе ки шумо фаҳмидед ба дигарон расонед. ин хуб аст. ин на ҳама вақт дорад. баъзе бечораҳо 12 соат 16 соат кор мекунанд дар Россия. аз куҷо онҳо вақт доранд ки дар каналҳо дароянду тағйироту навигариҳоро хонанд. барои ҳавай хуб мешуд ки ба дигарон расонед. расондан ин як савоби калон аст. мана имрӯз ман анами видеоро кардам, бинед. важная новост навистам, патент бекор мешавад, патент бекор, қилинади ба узбекӣ навистам, ба русӣ навистам. блог Диля, салом алейкум апаҷон. Созин хубен? блог Диля, саломатиё хуб? Хушомаде, хушомаде, хушомаде бен. Соима Давлатова, салом алейкум апаи ширин. Салом Соима Давлатова, хуб асти хоҳари азиз? Хушомаде. марҳамат, биёен. Саволҳо бошад, марҳамат. Навигариҳо бошад, марҳамат. Мадона, салом апа Созин. Салом, шукр Созим, шумо соз астед? хуб астед? худованд ҳамаи шумо хуб бошед, дар ин ғарибӣ мусофирӣ бошед, дар куҷо ки набошед, зиндау соғ саломат бошед. имрӯз навигариҳои муҳим буд. ман дар каналам видео карда партуфтам, то ки ҳамагон бубинанд, истифода баранд ва хуб мешуд ки дӯстони азиз ба якдигар расонед. ба якдигар расонед дӯстони азиз, чӣ гапе бошад, чӣ навигарие ки шумо фаҳмидед, бо нафароне ҳастанд, мисол намедонам, ба онҳо падилитсия кунед, фиристонед, то ки ҳамагон огаҳ шаванд аз қонунҳои нав, аз навигариҳои нав. бовар кунед, ҳамин вай рӯз якта видео партуфтам, шумо дидед надид, дар бораи ҳамун таҷовузи ноболиғон. вақтҳои охир ҳамин хел бисёр муроҷиат мекунанд занҳои Тоҷикистон дар бораи фарзандошон. бовар кунед, дилам реш мешавад, бовар кунед. блог Диля, очай Басирҷон, ман хеле хурсанд, ҳазор. худованд доимо хурсанд бошед. бовар кунед, хоҳарои азиз меша, апоҳои азиз, доимо хурсанд бошед. блог Диля, дидед ҳамун видеои мана? бовар кунед, як аламовар аст. Да модари бечора кор мерафта, ҳамун вай ба кор мерафта, хай шароити вазнин, вай кор накуна нашава. мумкин шароити вазнин дора ки кор мекуна. бовар кунед, кор рафтай, духтарша гирифтиян, ҳамин хел таҷовуз кардиян, ноболиғ духтарша. хай чӣ кор кунем, ҳамин хел зиндагӣ будай. ва ман бисёр дилам ба вай зан сӯхт ки ба ин дараҷа бераҳмию бешавқатӣ, инқадар мардум баъзеаш ҳайвон шудааст, бовар кунед. албатта блог Диля, бениҳоят душвор асте. худо ин рӯзро ба сари касе наёрад. ҳар яки мо модар ҳастем, ҳар яки мо ҷиян дорем, мисол хоҳар дорем, апа дорем. вақте чунин рӯзҳоро ман мебинам, бовар кунед, дилам реш мешавад. бо як нафари дигар шумо фаҳмидед ки 13 сола дар ҳисор баъди таҷовуз шудан, вай 13 сола духтарча таваллуд кардааст, дар ҳолати вазнин ҳатто қарор доштааст. инро ҳамун раиси ҳизби социал-демократ Раҳматлӯ Зоиров ба мо расон. бовар кунед, ниҳоят зиқ шудам ки инқадар бераҳмӣ, ҳамин таваллуд кардан, ҳар як модар медонад чӣ хел қин аст. вай кӯдаки 13 сола, ҳоло кӯдак аз кӯдак.
бераҳмӣ, бовар кунед, бераҳмӣ ба дараҷаш бераҳмӣ. агар ҳамин моратория набошад, ҳамин ҳукми қатл бошад, ҳамин хел инсонҳоро бояд, ҳамин хел таҷовузгарҳоро дар назди халқ сангшаб карда ба қатл расонанд ё ки паронанд, то ин ки ҳамин сафи чунинҳо кам шавада. бовар кунед, зиёд маълумотҳо ба мо мерасад, зиёд маълумотҳое ки масалан мана ҳамин хел маълумотҳое ки дили одам реш мешавад. фирӯза ҷаббор ва апа ҳама видеотона мебинам, ҳамашона бинед. ман дута плейлист дорам дар каналам, якеаш юрист РФ ТЖ, якеаш жизн ва зиндагӣ, номи ҳамон плейлистои ман. дуроен бисёр мавзӯъҳои гуногун баромад кардам. ман ҳам дар бораи ҳаёту зиндагӣ, бисёр нафарон ҳамин хел ба монанди шумо муроҷиат мекунанд дар зиндагишон барои ҷудошавӣ, барои алимент, барои ҳаёти мисол аз тарафи хуштоману ҳевару дигар вазнин будани ҳаётшон. ман вақт кам дорам. рӯзҳои наздик кӯшиш мекунам ки ҳамон нафароне ки ба ман муроҷиат карданд дар бораи ҳаётшон, ман ҳатман баромад мекунам, то ки дигарон гӯш кунам, фаҳманд ақаллан ибрат намешавад ба яхело. соима давлата, духтарчаи ман 13 сола, ақлаш ҳоло хурд аст. албатта соима, шумо бинед ки 13 сола ин умуман кӯдак аст. бовар кунед, ин умуман фаҳмиш надорад. ин қадар бераҳмӣ, бовар кунед, ҳайвон аст, чунин рафтор намекунад. ин чӣ бало задааст ба баъзе мардҳои ҷавони тоҷикистони мо. ин чӣ рӯзи сиёҳ аст ки нисбати ноболиғон мекунанд. ино аз худо наметарсанд, ино надоранд хоҳару духтару ҷиян надошта бошанд. тасаввур кунанд ҳамон модарои ҳамон таҷовузшудаҳоро дар ҷои худашон як бор тасаввур кунанд. худо, бовар кунед, ман ҳам видеора мондам, аммо ҳамин хел гирия гулогирам кард. ин қадар бераҳмӣ, ин қадар бешафқатӣ. ба ҳар ҳол ҳамин модаро эҳтиёт шавед, дар куҷо ки набошед эҳтиёт шавед ки ҳозир ба касе боварам нест. шумо ҳаминро медонед, ба касе бовар нест. фарзандони худро, вай писарай духтарай, танҳо нагузоред, ба ҳеҷ кас намонед. ҳозир ба касе ҳам бовар нест. бовар кунед, ба ягон кас боварӣ нест. чунки чунин лаҳзаҳоро дида ҳар як инсон худаш мефаҳмад. ман ҳамин канали ман аст, фирӯза ҷабборова. агар ки дони ё обуна бошӣ, марҳамат, ман ҳамин канали ман аст. метавонед ки видеои мана тамошо кунед. пурра канали ман моҳи январ таъсис дода шудааст. ҳаминам бо илтимоси клиентҳо, ҳамин мизоҷое ки солҳои дароз мана мешиносанд ва илтимос мекунанд ки ман бояд ки эфир кунам. соима давлат апаҷон, агар ман дар ВНЖ спорам, ба ТЖК равам, мешавад ё ки не? бо ҳамон соима давлат ва ВНЖ наспорӣ ки тоҷикистон равӣ, бо яке карантин шава, худо нишонат я хайка карантин шава, ба навбат мегирам, баъд дер меоида дигар. фирӯза ҷаббора обуна ҳастам мегӯяд. бале, хушомадед. обуна бошед бо хубтар. аз ҳамаи ҳамон навигариҳо автоматически ба шумо мерад, хабардор мешавед. чӣ навигарие бошад, шумо хабардор мешавед. блог диля, рости гап апаҷон, куҷое равам, кӯдакҳоям ҳамроҳам, метарсам як дақиқа дур бошам. бале, блог диля ТЖ, хоҳари азиз, ҳеҷ вақт танҳо намон. дар хона ҳам бо ягон хешу табор танҳо намонед. бовар кунед, чунки ман дар ҳамин суди олӣ кор кардам, дар Тоҷикистон, ва адвокат кор кардам, ҳамин хел парвандаҳои ҷиноятиро дидам, ки ба чашми худам дидам, бо гӯши худам шунидам, дар мурофиаҳои судӣ иштирок кардам. ҳар як киваёро агар ман нақл кунам, бовар кунед ки ҳайрон мешавед. бовар кунед, ниҳоят делоҳои сангин даштаги ман. худи ман нишастам дар ҳамон суд, дар ҳамон мурофиаи суд. дигар бовари кас намеояд ба ягон кас. ҳамин саломатии фарзандтона хоҳед, хоҳиш мекунам, дар Русия бошед, дар куҷо ки набошед, имконият доред ба боғча тиҳед, ба садиқ тиҳед. мактабра бошад, ба мактаб диҳед. ба мактаб худатон баред, худатон биёред. лозим нест ҳам мактаб қариби хонамай худат рафтан гир. не, ҳеҷ вақт хел накунед.
ҳамун мактаб дар пеши хонатам бошад, ба даст бар супор, бо аз дохили мактаб худат рафта биёр. Нагузоред дар роҳ 1 дақиқа кор мешавад ки одам бадбахт шавад. дар 1 дақиқа шумо медонед ҳамин 5-сола духтараки тоҷик дар ҳамин Россия огаҳ ҳастед. модараша ман дидам дар суд, манро дар суд таклиф кардан, иштирок кардам дар суди ҳавай. вақте ки модараш назди ман омад, ман ба вай гуфтам ки чаро духтарро танҳо мондида берун, ту чӣ хел модар ҳастӣ, ту дар як давлате ки касеро намешиносӣ духтарчаатро дар берун монди, худат дохили хона шиштӣ. вай ба ман гирья када ҷавоб дод: не апа, ман вайро ба берун баровардам ва хостам ки кӯдаки дигарамро ҳамин хел қучоқ када ба берун бароям. тамом. ҳами 1 дақиқа 2 дақиқа гузашт, баромадам, духтарам нест. духтараш куҷо шуд? духтараш ҳамун ҳамсояи худаш бурда дохили ҳамун ҳуҷраш маҳкам кардааст. бо вақте ки ино гудака мекованд, и вай баромада гирбагирди ҳамун одамо гаштааст, гӯё ки ваям аку дилсӯзӣ карда истода ки гудак куҷо шуда. ина шумо бинед ба ин дараҷа даҳшат. соима давлат ва ҳоло наспоридем, то моҳи сентябр месупорем. ҳозир номером кае тенҷӣ шавад. соима давлат ва шумо сентябра нигоҳ накунед. кӯшиш кунед ки супоред. ҳозир медонед ки амун ФМС занг мезанед, навбат мегиред. медонеда? навбат мегиред. барои ҳатто рафтан пурсидан, ягон чира пурсидан. вақте ки навбат мегиред, меред мепурсед, аз худи кормандони ҳамун инспектор мепурсед ҳама гуна тарзи ҳамун ҳуҷҷатсупориро, ки ягон тағйироту иловаҳои дигар нашуда бошад. баъдан шумо метавонед ки мисол бо 1 рӯз талон гирефту навбат гирефту ҳуҷҷатҳои худро супоред. барои ҳавай сентябра чӣ нигоҳ мекунед? аллакай бинед имрӯз 9 июл. вақта дидед чӣ хел тез мегузарад. вақт бениҳоят тез мегузарад. барои ҳамин шумо кӯшиш кунед ки супоред, тезтар супоред. супоридан шумо хубтар аст. ва ҳамин барои коронавирус ҳам ҳозир анализ месупорам. баъзеҳо меган 3500 рубл аст, баъзеҳо меган 4.5 аст, баъзеҳо аз вай зиёдтар меган. аммо ҳоли ман аниқ дар бораи ин шахсан нарафтам, напурсидам ки ин анализи коронавирус чанд пул аст. инро бине илова кардан. ба ғайр вай анализҳое ки месупоридан барои гирифтани вид на жительство, ҳозир бо коронавирус илова шуд, ҳамонро месупорам. хай ҳами хел супоридан хубтар аст. яке ягон одамия ягон хатогӣ шавад, бо хатогиша сари вақт мефаҳмед, бо ислоҳ када месупоред. 1 рӯз пеш аст. соима давлатова, ман фақат аз шумо соима давлата як чия нафаҳмидам. шавҳари шумо граждани Россия аст? агар шавҳари шумо граждани Россия бошад, шумо РВП дошта бошед, фарзанд дошта бошед, шумо вид на жительство намесупоред. фаромӯш насозед. шавҳари шумо гражданин бошад, шумо кӯдак дошта бошед, шаҳодатномаи таваллуди кӯдакҳоро пешниҳод мекунед, шумо вид на жительство не. баъди 24 июл қонуни дигар мешавад. баъди 24 июл шумо дарвар ба шаҳрвандӣ, ба гражданство месупоред, агар шавҳари шумо граждани Россия бошад. бисёр шанси хуб аст агар шавҳари касе шаҳрванди Русия бошад ё занаш шаҳрванди Русия бошад. фаромӯш насозед, ман видео карда партофтам ки 24 июл, ман ҳами 24 қонуне ки 24 апрел баромада буд, анавай ба қувваи қонунӣ медарояд. 24 апрел қонун баромад, баъди 90 рӯз гуфтам ба қувваи қонунӣ медарояд, ана 90 рӯз 24 июл мешавад. шавҳартонам ВНЖ дорад.
خیلی خوب. سپورید همین شهروندیه گیرید. خیلی ونژه هم به مهلت شد کو، یعنی که در 5 سال یک مرتبه ویدیملیت میکنن تموم. به مهلت شده که با آینده یکون قانونای نو نشد، هر سال هر ماه یک قانون و تغییرات میشود. aynı hol mana nafaroni вид на жительство доран, мисол гирем онҳо нав гирифта бошанд, баъди ҳамин моҳи январ гирифта бошанд, бемуҳлат аст ҳамон вид на жительствошон. ҳар як 5 сол баъд увидимлят мекунанд тамом. хакун ба ин ВНЖ омадед Соима Давлатова, коре кунед ки ҳам тезтар шаҳрванди Русия шавед, бо хубтар. бисёр имтиёзҳо дорад шаҳрванди Русия. 3 фарзанд дошта бошед, замини бепул метиҳанд, ин магар зарар дорад? 3 фарзанд дошта бошед, дар ҳамон ҷои зистон 5 сол регистратсияи доимӣ дошта бошед, многодетни ҳисоб мехӯред, ба шумо замини бепул метиҳанд. бо хонаи заминӣ чӣ хел аст? хона сохта ба рости хутон зиндагӣ мекунед. хайку чӣ хел мекунед? зиндагӣ ҳар ҷо бошад хуш гузарад. замини бепул ба кӣ дар кор нест? многодетни ҳамин 3 кӯдак многодетни мешавад дар Россия, медонед, ва бисёр имтиёзҳо дорад. Соима Давлатова рафтан гуфтан экзамен споранд, гуфтан як моҳ баъд қонуни нав мебарояд, наспорид. таҷблог маам салом апаҷон. Салом хуш омадӣ, биё. қонуни нав ман гуфтам ки 24 июл ба қувваи қонунӣ медарояд. видео дорам, як бор ҳамон видеои мана бинеда, гуфтагӣ ман бисёр чизо гуфтагӣ ман дар он бора. яъне ки нафарони вид на жительство доранд, шаҳрвандӣ агар споранд баъди 24 июл. аввал муҳлати гирифтани шаҳрвандӣ 6 моҳ 7 моҳ то 8 моҳ буд ку, ҳозир кам шудааст. ҳозир 2 моҳ 3 моҳ, зиёди зиёдаш 4 моҳ да гражданин мешаванд. нафароне ки вид на жительство доранд баъди 24 июл ҳуҷҷат споранд барои гражданство. таҷблог маам нағзед апаҷон. соз хубам, шумо хуб ҳастед? саломатиё хуб? аҳли хонавода аз шумо пурсем, чӣ ҳол доред? барои ҳамин споридан лозим. Соима Давлатова кӯдакотон аз 18 сола боло ҳастанд? ягон то 18 сола нест, ҳама аз синни 18 сола синни балоғат расидаанд. ба кӯдакотонам ҳуҷҷат кардагӣ ҳастен ё не? ҳатман кӯдакотонро ҳамроҳтон ҳуҷҷат кунед. чӣ ҳуҷҷате ки шумо мекунед ва ё ҳам ҳуқуқ доранд. хай дӯстони муҳтарам, ҳар ҷо бошед, сиҳат саломат бошед. акун мана бинед ки ба наздикӣ тафтишоти сахт сар мешавад аз тарафи мақомотҳои дахлдор, чунки дар ҳамин маҷлисҳо гуфтанд ки 5000 зиёд шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия бе документанд. ҳоли ин маълумотшон ҳами хел рӯякӣ. барои ҳавай ба ҳар ҳол тафтиш сахт мешавад. хуб мешавад ки ҳуҷҷатгузорӣ кунед. то 15 сентябр вақт аст. кӯшиш кунед, идора ба идора равед, навбат гиред, пурсед. ҳуҷҷат кардан хуб аст. медонам зиёд нафарон беҳуҷҷатанд. ҳамин миграциони карта гиранд, АМФЦ регистратсия кунанд, баъд оҳиста оҳиста нафаре ки мехоҳад квота гирад, РВП гирад, дига ҳами хел ҳуҷҷатоша тоғрӣ карда рафтан мегирад. накунад ба худшон вазнин мешавад, бо сарсону саргардон мешаванд. мумкин ки бо депортатсия кунанд баъди ана 15 сентябр. мумкин ҳам хел шавад. Соима Давлатова духтарчам якташа шавҳар дорад, писарам 20 сола, духтарчам 13 сола. духтарчат шавҳар дорад, яъне ки вай оилаи шумо рафт хонаи шавҳараш. писарат 20 сола.
писарта мисол метавонад ҳуҷҷат карда вақте ки шумо агар ози вай ягон ҳуҷҷат надошта бошад ҳамроҳи шумо метавонад ҳуҷҷат кунад. духтарчаи 13 сола мана доред ноболиғ, ҳамун ноболиғам ҳуҷҷат накарда бошед ҳуҷҷат кунед. писару духтаратон РВП доранд. хеле хуб дошта бошанд, бинед ки муҳлат нагузарад, муҳлат РВП нагузарад. ва ино ҳам според вид на жительства 13-солара аз ҷояш астанаш худат месупори ҳуҷҷатора пешниҳод мекунӣ дар назди инспектор ба ҷои ҳамун духтари 13-сола қабул мекунанд ҳуҷҷатҳои ҳамун духтарчатона ба воситаи шумо ё шавҳари шумо. писартон худаш муроҷиат мекунад, вай ба балоғат расидагия худаш муроҷиат мекунад. ба ҳар ҳол хуб аст, ҳамун РВП ҳам дорам, шукр. ҳамун РВП ҳам бошад, бинед ки дар балнисаҳо, беморхонаҳо, поликлиникаҳо дар асоси медполис ақаллан одам табобати бепул мегирад, маслиҳати духтура бепул мегирад. мисол ҳаминам хуб аст ку. писара дар ҳамин ҷо хон 3 сол техникум. ана соима давлат ва ман дирӯз як баромад кардам дар бораи бланкаи РВП нав шуд гуфта. ҳоли писари шумо РВП дорад. нафароне ки аку РВП мегиранд ҳамунҷа як графашда омадагия ки дар Русия хонда аз мактаби миёна яъни олӣ ё коллеҷ ҳамуна қайд кунанд. дидӣ ки чӣ хел тағйирот иловаҳо сахт шуд ба ҳамин навистани бланка барои гирифтани РВП. ба фикрам давид на жительства мумкин ки ҳамин хел бланкаҳош тағйир ёфта бошанд. хуб кард хон 3 сол техникум хон, ба ҳар ҳол диплом инҷара гирифт. бо ҳамин маълумоти миёнаву олӣ ё касбии миёна дар ҳамин Русия касе гирад, фарзанди касе гирад, бо сабук аста. ба ҳар ҳол дар вақти ҳуҷҷатгузорӣ тартиби ҳуҷҷатҳо гирифтани масалан РВП вид на жительства ҳамин кӯмак мерасонада, яъне хондани ҳавай дар ҳамин ҷо кӯмак мерасонад. яъне вай мутахассис дар Русия шудааст, метавонад ки дар Русия бемалол аз рӯи дипломаш кор ва фаъолият кунад. ҳаминро гуфтаниам да барои ҳавай. дирӯз видео мондам дар бораи навигарӣ ба РВП гуфтам, мана ҳамин видеои ман. фирӯза ҷабборова: апа падарам гражданин РФ, ба ман ҳам документи мекардагӣ, ман фамилияи шавҳарам ба. фарқ надорад фирӯза ҷабборова, шумо ба фамилияи шавҳартон бошед, фарқ надорад. агар шумо айни ҳол ягон ҳуҷҷат накарда бошед, шумо патент доред ё ки умуман ҳуҷҷат надоред, агар патент дошта бошед ҳатман аз рӯи ҳамин падартон РВП според. РВП според аввал ҳуҷҷатотонро ҷамъоварӣ карда РВП според. РВП-ра гиред, баъд ҳамин хел оҳиста оҳиста далше меравед то гражданин шудана. вай фарқ надорад шумо ба фамилияи вай ба фамилияи худтон, факт што вай падари шумо паспорти падартона пурра як саҳифа то охир копия мекунед, заверини нотариус мекунед, пешниҳод мекунед. вақте ки РВП меспоред, дар асоси ҳавай ба шумо РВП медиҳанд. фирӯза ҷабборова: ҳатман муроҷиат кунед, ҳамин ҳуҷҷат накарда бошед, муроҷиат кунед, ҳуҷҷат кунед. вақте ки шумо шаҳрванди Русия шавед, фирӯза ҷабборова, яъне граждани Россия шавед, бо фарзандои шумо айрӯи шумо мешаванд. ана бинед чӣ хел мушкил осон мешавад. фарзандои шумо аз рӯи шумо шаҳрванд граждани Русия мешаванд. бемаълул дига кор мекунанд, фарзандон боғча мераванд, садик мераванд, мактаб мераванд. соима давлата: бале, 2 диплом дорад, сварчик, бухгалтерия. ҳозир дар ҳамаи ҷо ҳамин сварчик беҳад дар кор аст. сохтмонҳо ниҳоят зиёданд, бухгалтерияам дар Русия ниҳоят зиёд дар кор аст. ширкатҳое ҳастанд ки бисёр муҳтоҷанд ба бухгалтерия. фирӯза ҷабборова: аз шавҳарам ҷудо шавам, ба чӣ мешавад? чӣ хел чӣ мешавад? фирӯза ҷабборова: шумо аз шавҳар ҷудо шавед,
ягон дахл надорад барои документ кардани шумо. ҳеҷ чӣ халал намерасонад. аввал худу ҷудо нашавед. дар зиндагӣ пасту баландӣ зиёд мешавад. Фирӯза Ҷабурова, мардҳое ҳастанд ки аз рашк, аз ҳасад ё ки аз гапҳои масалан бемантиқи дигарон гӯш карда ҳамин ҷудогиро мехоҳанд, баъд баъзеаш ҷудо мешаванд, баъди солҳо пушаймон мешаванд. аввал худо ҷудо нашавед. дуюм, мумкин вай шавҳари шумо аз қар мегӯяд, шумо моҳҳо дар иҷа бошед, вай дар Тоҷикистон аз шумо дур. шумо ба вай фаҳмонед шароит вазнин аст. шумо гӯед ки дида истодед, ҳама рафта наметавонанд. мумкин аз қар ҳамин хел рафтор дорад. агар худо накунад ҷудо ҳам шавед, вай барои гирифтани гражданӣ ягон дахл надорад. агар ҷудо нашаведу шумо оянда гражданӣ шавед, шавҳартон айрии шумо метавонад гражданӣ шавад. таҷблог мам апаҷон, агар ҷудо шаванд се равно метавонад ки гражданство гирад. бале бале, ҷудо ки шуд, вай ҳамон инсоне ки ҷудо мешавад бояд хати талоқа гирад. свидетельство о разводе, хати талоқа гирад аз Тоҷикистон. аммо хати талоқа бо Русия ки омад, перевод мекунад ба забони русӣ. онҷо ки пурсидан, бояд вай менависад ки шавҳар дорад ё не, ЗАГС дорад ё не. вай менависад ки ман разведён, ман ҷудо шудам. инро ҳамин шаҳодатномаи талоқ исбот мекунад. номери ҳамн шаҳодатномаи талоқа дар ҳамон анкета менависад. ва ягон дахл надорад. ҷудо шавад нашавад, вай гражданин аз рӯи падараш мешавад. фирӯза Ҷабурова, коре кунед ки оила мустаҳкам шавад. фаҳмидед? коре кунед мустаҳкам шавад. як илоҷ кунед ки ҷудо нашавед. 3 фарзанд доред. ниҳоят ин мушкил мешавад. пушаймон мешавад агар шавҳартон чунин хоҳиш дошта бошад. аммо шумо зан ҳастед, сабру тоқат кунед, дили мардро ёбед, то ки ҷудо нашавед. фирӯза Ҷабурова, шавҳарам РВП дошт депортшудагӣ. ва РВП дошт депортшудагӣ. агар ҳамин ҷинояти вазнин накарда бошад, амнистия шавад, ҳамон депорташ бекор мешавад. блог Дилия Теҷе, апаҷон, як бародар аз занаш ҷудо шудагӣ, не ки дар як ҷо зиндагӣ доранд, дар Теҷе молу амвол ду қисм мекунанд ё не? албатта мекунанд. вақте ки онҳо ЗАГС доранд, баъди ЗАГС хона харида бошад, мошин харида бошад, чизу чора чизе ки харида бошад, байни зану шавҳар тақсим мешавад. моддаи 34 кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон, тақсимоти моликияти зану шавҳар. агар пеш аз ЗАГС чизе харида бошанд зану шавҳар, ва ё тақсим намешаванд. баъди ЗАГС агар харида бошанд, ҳамаи вай тақсим мешавад ба воситаи суд. хай оилаҳое ҳастанд ки беҷангу ҷанҷол чун тақсим мекунанд. якдигарфаҳмии ақлу фароса доранд, имон доранд. оилаҳое ҳастанд не шабпошаб, ҷанҷол, баҳсҳо вазнин. барои ҳамин ба воситаи суд ариза медиҳанд. ариза метиҳанд дар бораи бекор кардани ақди никоҳ бекор мешавад. дар бораи тақсимоти моликият ҷидо ариза медиҳанд. моликияти онҳо тақсим мешавад, дар суд муҳокима мешавад, тақсим мешавад. таҷблог мам, ҳар роз апаҷон, ҷои зиндагиро ҳеҷ чиз намегирад. апаи ширин рост мегӯед. апаи Фирӯзаҷон, чанд қадре метавонед зиндагитона қапед? бале фирӯза зиндагиро қапед. пасту баландӣ дорад фирӯзабону. ягон чӣ надоранд ғайр аз даруни хона. блог Дилия, чӣ хел масъала ягон чӣ надоранд ғайр аз даруни хона? фарз кардем ки хона надоранд, дар хона ки зиндагӣ мекунанд. хонаи шахсӣ аз шавҳарш бошад, ҷудо мешавад. агар хонаи хусуру хуштоманш бошад, тақсим намешавад. вай тақсим намешавад. хонаи дигар кас бошад, маскун мешавад, лекин тақсим намешавад. фирӯза Ҷабурова, ҷиноят не, ба Тоҷикистон рафт, депорт шуд. фаҳмо, вай ба РВП гирифт, ба Тоҷикистон рафт. ба РВП ки гирифти муҳлати зиёд намеисти. албатта вай мешавад, аннулировад мешавад. Соима Давлат, апаҷон, раҳмат барои маълумотҳо. марҳамат Соима Давлатова, кае ки бинед дар эфирам, марҳамат. саволҳо диед. ба тамоми саволҳои оилавӣ, зиндагӣ, ҳуҷҷатӣ, чизе ки бошад, ман тайёрам ба шумо фаҳмонам, ҷавоб диҳам. блог Дилия Теҷе, ҳама курпача хонаи падар.
فهمو، یعنی چیزی چوره از خونه پدر هستند. چیزی چوره از خونه پدر خودش اگر همون پخته و همون ماتریال ها هم از اونی پدر باشند اثبات کنن، یعنی وای تحفه از طرف پدر و مادر وای دختر باید همش رو گیرد به خودش. اگر از طرف خسرخشتمان سر و پا برده باشن، همون ماتریال های کرپا و کرپاچه را برده باشن، پخته برده باشن، البته وای تقسیم میشن بین زن و شوهر. блок дилия ҳоли нав 4-5 сол шуд зиндагиша фарзанд надора. хай фарзанд надоранд, 4-5 сол зиндагӣ карданд. агар ки вай талоқи се талоқа кард, дигар вай имконияти зиндагонӣ надорад. як дуюм, агар вай тақсими моликиён чизе ки гуфтам пеш аз ЗАГС, аз зан аст, аз мард аст, аз худи онҳо мешавад. баъди ЗАГС тақсим мешавад. фирӯза ҷабора: апа шавҳарам дигар касро дӯст медорад, чӣ кунам? монда шудам, намехоҳад зиндагӣ кардан. фирӯза ҷаборова: ман ҳаминро ҳамчун зан мефаҳмам ки мумкин нафаре дар байни зиндагии шумо даромадааст. фирӯза ҷаборова: мумкин ҳамихел шудааст ва зиёд чунин инсонҳо ба ман муроҷиат мекунанд. зиёд нафарони ҷавон, духтарон, занҳои ҷавон муроҷиат мекунанд ки зиндагии онҳо аз рӯи баъзе инсонҳо вайрон шуда истодааст. ҳаминро аз шумо хоҳиш мекунам ки аввал ки тоқат кунед. баъзе мардҳо пушаймон мешаванд, баъде ки ба дигар кас дил мебанданд, бо сабаби ҷудо мешаванд, пушаймон мешаванд. коре кунед ки ҳамин тоқат кунед, кани чӣ мешавад. не ки шумо ариза натиҳед. фирӯза ҷаборова: аризаи ҳамон бекор кардани ақди никоҳ дар суд натиҳед, бигзор худаш диҳад. фирӯза: шавҳарат худаш диҳад, худаш пага ҳамон исбот мешавад дар пеши фарзандо ки худаш зиндагиро вайрон кард. забони ту дароз мешавад. фаҳмо фирӯза? бовар кунед дар пеш компютер будам, зарядам кам монд. фирӯзаи азиз, фақат ҳаминро фаҳмед ки солҳои охир зиёд занҳо ба ман муроҷиат мекунанд, занҳои ҷавон муроҷиат мекунанд ки шавҳарҳои онҳо ба дигар кас дилбаст, дигар касро дӯст медорад, яъне бо зани худ меҳр муҳаббат надорад. ва ман ба онҳо бисёр аввал тавсия додам: тоқат сабр. чунки баъзе мардҳо камақланд дар зиндагӣ, баъзеаш бесабранд, баъзеаш булҳавасанд. фирӯза, фаҳмидӣ? ҳамин сабабҳо мардҳоро мисол дар зиндагӣ гумроҳ месозанд. фаҳмидӣ? гумроҳ мешаванд ва дигар нафарро дӯст медоранд, оилаҳои худро вайрон мекунанд ва вақте ки вайрон шудан баъди солҳо пушаймон мешаванд. бовар кунед фирӯза, ман зиёд дар судҳо иштирок кардам, оиди зиндагии мардум бисёр медонам. барои ҳамин эҳтиёт бошед, сабр кунед. мумкин ки ҳамин оянда ҳамаш хуб шавад. шумо ба ҳамун шавҳартон гӯед, агар ки шумо ӯро дӯст доред, агар дӯст доред, меҳр каме доред, надоредам барои 3 фарзанд, хотири 3 фарзанд, хотири ягон чи не, хотири 3 фарзанд ба шавҳар бигӯед ки агар касеро дӯст медорӣ, марҳамат гир, зиндагӣ кардан гир. ман муқобилат нестам, чунки ту мехоҳӣ ки вай қатъи зиндагӣ кунӣ. ман агар шабу рӯз туро насиҳат кунам, ту гӯш намекунӣ. майли зиндагӣ кун, аммо мо ҷудо нашавем. зиндагӣ кардан гир. агар ки вай ин қадар сахт хоҳад, мисол шумо дар Россия, вай дар Тоҷикистон, вай гапи шуморо гӯш накунад, чӣ илоҷ? аз ин шумо гӯед ки марҳамат гир, зан, зиндагӣ кун. агар вай гирифтанӣ бошад, шумо дар ҳамин Русия ба вай гӯед ки нагир, вай ба ҳар ҳол мегирад. фаҳмидед? барои ҳамин шумо гӯед ки ман хотири 3 фарзанд фақат ҷудо намешавам. ман намехоҳам фарзандони ман ятим шаванд. агар ба ту ҳамун зан маҳқул бошад,
агар зиндагӣ ба ҳамун зан хоҳӣ, марҳамат, рав зиндагӣ кун. зиёд чунин мардҳоро дар таҷрибаи кориам дидам, пушаймон шудан, бо дигар зан зиндагӣ кардан, ҳатто фарзанддор шудан. бо чашми худам дидам омадан бо пеши занҳо бахшиш пурсидан. бо бахшиш пурсидан гуфтанд ки ба хатогӣ даст задем, моро бубахшед, мо хато кардем гуфта. барои ҳамин фирӯзабону ҳеҷ вақт ғамгин нашавед, зиқ нашавед. зиндагӣ пасту баландӣ дорад, хоҳари азиз. фақат тоқат кардан дар кор. ман шуморо ҳамчун зан мефаҳмам. вақте ки шавҳари зан ба зан гӯяд ки ман дигар касро дӯст медорам ва мехоҳам бо ӯ зиндагонӣ кунам, ин як фоҷиа аст, ин як трагедия аст. зан мегӯянд дар ду ҳолат мемирад. дар кадом ҳолатҳо мемирад? дар ҳолати аввал, яъне ки аҷали илоҳӣ аст, ягон бемор мешавад ё ки як сабаб мешавад, бо аҷали илоҳӣ мемирад. ва дуввумаш ин аст ки вақте шавҳараш зан мегирад ё шавҳараш бо дикар кас мисол муносибати хуб мекунад, ҳамин вақт ҳама зан новобаста аз миллат вай мемирад. ба даст гирӣ хутона Фирӯза ҷон, ҳама ин рӯз мегузарад. Фирӯза ҷабора ҳар рӯз лату кӯб мекард. апа 3 фарзанддор шудам, тоқат карда 3 фарзандам дар батнам буд. баъд ба пеши падару модарам омадам. хай агар ки имконият медоштед, дар Тоҷикистон хона медоштед, ба Русия намеомадед, ҳамон ҷо меистодед. яъне ки дар ҳамон Тоҷикистон меистодед, дар хонаи Тоҷикистоне ки агар аз тарафи падару модар мешуд. вақте ки хонау дар он ҷо набуду, падару модари шумо дар Русия буданд, шумо он ҷо касе надоштед, хай маҷбур шуда омадед. бисёр мардҳо агар аз бари онҳо дур бошӣ, онҳо фикри бад мекунанд. Фирӯза, агар 100 бо роҳи нек гардӣ, мардҳо бисёр бадрашканд, онҳо рашки зиёд мекунанд, баъд буд мардҳоро аз роҳ мезананд. баъзе модарошон ё ки апо, хоҳаро, акоҳо, додаро аз роҳ мезананд, гапҳои безеб ёд медиҳанд, то ки дили ҳамон мардро хунук мекунанд. ба ҷои ба он мард гӯянд ки вай Фирӯза маҷбур аст, хай ҳамин хел азоб доди рафт, яъне 3 фарзанд дорад, назди падару модараш рафтааст. ба ҷои чунин дилбардориҳо баръакс сиёҳ мекунанд. барои ҳавай ин гапҳоро ба назар гирифтан лозим. аммо агар зарраи меҳру муҳаббат ба шавҳар бошад, Фирӯза, набошадам меҳру муҳаббат, хотири 3 фарзанд тоқат кардан дар кор. баръакс ба шавҳарат бигӯ, зан гирифтан гир, ман ҷудо намешавам, ман ҳамроҳи 3 фарзандам маҷбурам инҷо мондам. ту агар зан гирифтан хоҳӣ, ман негӯямам, ту мегирӣ. марҳамат гир, зиндагӣ кун. кани бо чӣ кор мекунад? хона доред дар Тоҷикистон, гуфтед падар модарам дар ин ҷо, додарам ҳамин ҷо. хай дар Тоҷикистон хонаи падару модар буд, меистодед ҳамонҷа. кани шавҳарат чӣ кор мекард? мумкин вай аз бадрашкӣ, аз дили сиёҳ ки шумо инҷоед, вай фикри бад мекунад. систем нависта: салом апа, дар бораи дастоварини мигрантҳо ягон новости наёфтам, аз куҷо подробнитар бихонем? ман ҳаминро гуфтаниям дар бораи дастоваринӣ. 8 июл дар Госдума, дар маҷлис байни депутатҳо муҳокима кардан, лоиҳаро қабул кардан, яъне закон проектро дар Госдума қабул кардан. шумо фаҳмед ки лоиҳа қабул шудааст, ҳоли қонун имзо нашудааст. ҳамин лоиҳа ки қабул шуд, қонун ки имзо шуд, дар ҳама ҷо нашр мешавад. дар ҳама ҷо нашр мешавад. айни ҳол шумо мумкин дурусттар накуфтед. агар ковед аз рӯзномаву маҷаллаҳо, хабарҳо, новости время дигар ҷо як гӯш кунед, мумкин ки ҳамон вай лоиҳаро қабул кардани ҳамин лоиҳаро дар бораи дастоваринӣ гӯям. марҳамат кобед меёбед. ман маълумот ба ман расид, ман дастрас кардам ки дар Госдума дар Русия дирӯз 8 июл қабул кардан, лоиҳаро қабул кардан. шумо фақат инро фаҳмед ки лоиҳа дигар чиз аст ва дар қонун имзо мондани лоиҳа дигар чиз аст. ҳоло вай лоиҳа қабул шудааст, яъне ки проект
законопроект қабул шуд, мардум дастгирӣ карданд ва пешниҳод шудааст. ҳамин ки имзо карданд, баъд сар мешавад, ҳамин удастварени доданд, яъне удастварени ҳамин муаққатӣ, шаҳодатномаи муаққатӣ ба шаҳрвандони хориҷие ки дар Русия ҳастанд. ва он вақт бо менависанд кай гирифтан дар кор, дар куҷо гирифтан дар кор, дар асоси кадом ҳуҷҷатҳо гирифтан дар кор. боз ман дар баромадам ба шумо мефаҳмонам дар ҳамин каналам сода ба забони тоҷикӣ. ва бо ҳаминро ёдрас мекунам ки аз тарафи МВД ҳам баромад карданд, дар ҳамон маҷлис гуфтанд ки зиёд шаҳрвандони хориҷӣ ҳуҷҷат надоранд, мумкин зиёди онҳо депортатсия шаванд баъди 15 сентябр. барои аввай хуб мешуд ки айни ҳол то 15 сентябр вақт аст, ақаллан мардум ҳуҷҷатҳои худро ба тартиб дароранд. агар ҳамин удастварени муаққатӣ ки эълон шуд ба қувваи қонунӣ даромад ва бе ягон монеа метавонанд ки удастварени гиранд. уми оиша: салом алейкум апаҷон. Салом уми оиша, хуб асти? тенҷ асти? хуш омадӣ. номи наберам оиша, бисёр дӯст медорам наберама. номи оиша беҳтарин ном аст. хуш омадӣ, марҳамат. барои ҳамин дар бораи удастварени зиёд саволҳо мешавад. иҳо фаҳмида гиред ки айни ҳол удастварени надода истоданд. законопроект приняли, қабул карданд. шукр, хубам уми оиша, тенҷ ҳастам. шумо хуб ҳастед? саломатиё хуб? дар Русияе, дар Тоҷикистоне аз сабаби зиёд дӯстон, зиёд амин мизоҷон дорам, клиентҳо дорам. инаша ба ваяш перепут мекунам. номҳо якхела бисёраш, баъзеш ному насабаш якхела. дар одноклассник, дар фейсбук дӯстони зиёд дорам, перепут мекунам, бовар кунед. апаҷон омадам эфирит, як лайки момогид овардам. охи як лайк не 100 лайк бимон охи. хуш омадӣ. ҳамин барои ман дар эфир дроена як маслиҳатҳои мана шунавен, барои фоидаи худтон коротонро ҳал кунен, видеои мана гӯш кунен ва ба дига ҳамшаҳрҳо расонен, ба дига ҳамватанҳо расонен видеоҳои мана, то ки дигарон истифода баранд. ин як кори савоб мерасад ҳам ба ман, ҳам ба шумо. бовар кунед. ман ку блогер нестам, бовар кунед. ман ҳуқуқшиносам. ман блогер не, ман ҳуқуқшиносам. ман ба илтимоси халқ анами канали ютуба кушодам ки то ки мардумро аз ҳама қонунҳо огоҳ кунам. бисёр маслиҳатҳо мепурсам. дар Россия, Тоҷикистонда ай куҷо ютуб даромада метонам. бале уми оиша, рост меги. дар Тоҷикистон ютуб ҳаст, не ки вай гуфти русо скорост суст аст. загрузка ин хел озод намешавад. даромада суҳбат кара кай Тоҷикистон равам ҳами хел. баъд фақат мегум эй худо, ҳами Россияра барои интернеташ бисёртар дӯст медорам ки шав рӯз интернети мо гиронай. ҳами компютери ман шав рӯз гиронай. мақсад гирем дар телефонам ҳама сайтом гирон ҳастанд. шабу рӯз интернет кор мекунад. баъзан вақт гиронан ҳамн сайтҳо, не ки дур аз компютеру телефону. ба ягон кор машғулам. баъд худоро шукр набираком калон шидиянд. набирома дарс метиҳим, бо набиром машғул мешавам. набира бисёр ширин аст, бовар кунед. ҳама қадус медорам набироҳома ки бисёр ба набираҳо машғулам. уми оиша: апа мо нав документ кадаистем, споридем, ҳоли ҷавоб наомадай. мегам бачатон калонай, намешава. ростай? шумо чӣ хел документ кардаистен? аввал кадом намуди ҳуҷҷатҳоро спориден? бачаи шумо 18 солае? аз 18 сола болоай? аз 18 сола боло бошад, вай худаш шахсан худаш ҳуҷҷат меспорад. бачатон 2002 бошад, ҳисоб кунед. 18 сола шудагӣ. 2000 сол боша, мана ин 20 сола мешавад. 2002 ки шуд, мана бинед, минус кунед. 2002 2020 18 сола шудагӣ. бачатон ба балоғат расидагӣ. уми оиша: вай акун самостоятельно худаш бояд ҳуҷҷатҳоро спорад.
вай шахси ба балоғат расидагӣ. худо умрша дароз кунад, самостоятельный бояд спора. бале рост мегам. то 18 сола мисол метавонед ки падару модар кӯмак кунед. уми оиша квота кати кадастем ба хотири ҳамаи бачаам кадастам, агане дар корум нестай. ба хотири фарзандоам бисёриҳо меган, ба бисёриҳоам ба хотири зиндагӣ меган, мераванд дар ватан, хай садқаи ватан ҷои кор намеёванд, баъд бо бисёраш меянд ҳамиҷа маҷбур зиндагонӣ мекунанд, кор мекунанд. ва фарзандонам мисол падару модарон мехоҳанд ки як таълими хуб гиранд, як масалан ягон мактабҳои олӣ миёна хонанд дар Русия, ягон касби хуб ёд гиранд, яъне ки кор кунанд, кор ёбанд, зиндагии худашонро пеш баранд. барои падар модар ҳаминай. айни ҳол баъзеҳо дар ҳама вилоятҳо, шаҳрҳо квота дода истоданд. мо хабардор шудем, дар ҳар як ҷо квота тақсим мекунанд. ҳамун нафароне агар успед кунанд квота мегиранд, баъд РВП месупоранд. РВП ки гирифтанд, дигар патен намесупоранд, пули патен намесупоранд, бемалол кор мекунанд, зиндагӣ мекунанд. дар асоси РВП метавонанд медполис гиранд, поликлиника бепул мисол табобат мегиранд, дар беморхонаҳо бепул табобат мегиранд, худо ҳеҷ каса касал накунад. хай РВП ҳам роли зиёд мебозад дар мактабҳо, дар боғчаҳо, дигар ягон монеа намешавад. хуб аст ки ҳуҷҷат кунед. уми оиша бачама бояд даҳанаша операса кунем, 300 000 меган. агар гражданин боша бепул мекунем, меган духтуро. албатта вақте ки шаҳрванди Русия бошад медполис мегирад. ҳамин медполис ҳозир дар пешам нест ки ҳавая ба шумо нишон диҳам. ҳамун медполис давлат яъне барои ҳар як шаҳрвандаш пул ҷудо мекунад ва ҳатто ҷарроҳӣ, оператсия, табобат ҳамааш бепул аст, аз тарафи давлат аст. албатта ҳамон шаҳрванди Русия бошад ҷарроҳӣ ҳам кунанд, бепул мекунанд, пул намегиранд, аз шаҳрвандо пул намегиранд. таҳти назорати духтури ҷои зист меистад ва навбат мегиранд ва навбат расид, марҳамат, мераванд ҷарроҳӣ мекунанд бепул дар балниса ҳам беморхонае ки театрални зиндагӣ мекунед ҳамунҷа. даҳанаш чӣ кор кардааст ин ҷияна? Чӣ буромадааст? Ягон чӣ буромадааст? уми оиша апа РВП метан аввал баъд вид. бале. аввал вақте ки дар асоси квота гирифтед, аввал бинед ки якчанд вақт пеш гуфтанд ки РВП бардошта шудааст байн. аммо айни ҳол бо дидем ки квота ба ариза гирифта истодиянд ва дар асоси квота РВП дода истодиянд. албатта РВП мегиред, баъди РВП баъд вид на жительство. анами вид на жительство бемуҳлатай. аз моҳи ноябри 2019 вид на жительство бемуҳлат шуд. аввал 5 сол буд. ҳар 5 сол баъд одамо вид на жительство месупориданд. ана ҳозир як умра гӯемда бемуҳлат шуд. ҳамин вид на жительство нафарое ки агар гражданство шудан нахоҳанд, вид на жительство гиранд, ҳамун вид на жительство бемуҳлатай. ҳар як 5 сол баъд мераванд вай мекунанд, увидимлят мекунанд ки мо соғ саломат ҳамҷа зиндагонӣ дорем, кор дорем. ғайри ин ҳаминро гуфтаниам ки 99% нафароне ки ҳамин вид на жительство доранд, 99% баробари шаҳрвандони Русия кор ва зиндагонӣ мекунанд. уми оиша модарзод заргушлав таваллуд када будумша, чанд оператсия дар теҷе кардумша, ҳози иҷа давом додаистемша. албатта ҳамин имконият бошад, шароит бошад, сари вақта фарзанда ҷарроҳӣ кунед, то ки ягон нуқс, ягон иллат набошад. худо шифо диҳад фарзанди шумоя. ба ҳар ҳол ҳар як иллат, ҳар як дард барои модар қин аст. модар зиёдтар ғам мехӯрад. худо шифо диҳад вая. агар ки бинед ки вай ғам метиҳад ҳамун фарзандтона, интизор нашед барои гирифтани масалан дигар ҳуҷҷатҳо интизор шудан. шароит бошад, гиред
бо пул ҷарроҳиш кунед. мисол агар ғам натиҳад ҳичи гап не, бо хубтар аст ки ҳуҷҷат ки кардем баъд навбат гирифта ҷарроҳӣ мекунанд. уми оиша: ростай апаки 1 сол патент кардӣ кор кунӣ РВП метан ростай? Бале бале, патент карда бошад, нафаре ки патент дошта бошад, регистратсия ҳама мисол патент ки дошта бошад, вай уже қонунӣ зиндагонӣ дорад, кор дорад. фаҳмидед? вай метавонад ки РВП супорад, аммо ҳамун патентша идома додан гирад то гирифтани РВП. яъне ина ҳозир патент дорад, кор карда истода, пули патента супорида истода, ҳуҷҷатоша ҷамъ карда РВП супора. вақте ки РВП ҷавобаш буромад, муддати 2 моҳ 2.5 моҳ мисол то 3 моҳ, ҳамун РВП ки ҷавобаш буромад, дар паспорти шумо печати РВП-ра мезананд ва баъди гирифтани РВП шумо муддати 7 рӯз бояд ки регистратсия кунед. дар РВП 1 сола регистратсия мекунед, дар паспорт ҳар 1 сол 1 соли регистратсия мекунед. агар як хело РВП мегиранд 2 сол местан қатъи ҳамун РВП. имсол регистратсия кардан, бо соли дигар регистратсия мекунанд. ана хел гап. албатта то РВП-ра печатша назанан, регистратсия накунанд, патента пулша супоридан мегиранд, идома додан мегиранд. ҳамон вақти РВП-ра гирифт, печатша задан, регистратсия карда паспорташ, ана баъд патента аннулировать мешавад, дигар метавонанд патент насупоранд, даст кашанд аз патент то гирифтани РВП. бисёр нафарон нафаҳмида патент доранд ва ҳуҷҷатҳои худро ҷамъ карда супоридан баъзеш барои РВП ва пули патентро 1 моҳ надоданд. 1 моҳ 2 моҳ надоданд, патенти онҳо аннулировать шуд ва аз ин тараф РВП отказ шуд. дидед чӣ хел шуд? барои ҳавай то печата гирифтан, патента пулша супоридан дар кор. уми оиша: ман 1.5 сол шидай омаданма, дар часни гуфта омадам, ҳоли патент кардан наметонам. 1.5 сол шид омаде, ягон ҳуҷҷат надоре дар ҳамин 1.5 сол. ҳамин хел яъне ки ҳамаи ҳуҷҷатҳои шумо пешина, ё ки фаромӯш насозед, гуфтам ку аз 15 март то 15 сентябр мисол ҳеҷ каса депортатсия хориҷ намекунанд, ай Россия ҳеҷ каса боздошт намекунанд, ҷарима намекунанд, протокол намекунанд. не ки шумо метавонед ки як бор МФЦ муроҷиат кунед, миграционкай нав гиред, дубликат гиред ва чунки ҳозир ҳама сарҳадҳо маҳкаманд. шумо часне гуфта омадед, ҳама хел не пандемия шуд, коронавирус шуд, ҳама сарҳадҳо маҳкам шуд. мисол ҳамин сабаб шуда метавонад, агар ки дар ҳамин моҳҳои нами феврал омадед, март омадед, агар шумо 1.5 сол шуда омадантона, яъне шумо муддати 1.5 сол ягон ҳуҷҷат накардед. ҳамин хела ҳамун як регистратсия қатӣ то ҳозира гаштен, ҳамун як миграционна қатӣ ва дар ин байн ин пандемия коронавирус сар шуд. ҳамин хел фаҳмам. уми оиша: хай ҳамин хел боша, як муроҷиат кунед МФЦ. як бор муроҷиат кунед, масъалаи ҳамон гирифтани миграциони карта. чунки шумо мегӯед ки вай часни навистагӣ 1.5 сол шуд шумо инҷа кор кардаистед. агар ҳамин қонуни аф шавад, аф амнистия, ҳамин хел қонуна маслиҳат карда истодан, лоиҳашам вай кадан пешниҳод кардан ки амнистия кунанд. агар амнистия кунанд, ҳамин хел шумо бар ин одамое ки ҳуҷҷатош 1.5-2 сол ҳамиҷа гаштиянд бемуҳлату беҳуҷҷату бепатент, анамиё бахшида мешаванд. бахшида ки шудан аф шавад, бо ман эълон мекунам дар ин баромадам, баъд метавонед ки аз сари нав миграциони карта мегиред, регистратсия мекунед, патент мекунед, РВП месупоред, РВП-ра ки гирифтед ба патентона отказ мекунед, ҳамун РВП қатӣ 6 моҳ 7 моҳ мегардед ва метавонед ки бо вид на жительство супоред. ин хеле имконият доред.
албатта патент медоштӣ ҳатман РВП мегирифтӣ. ҳатман патент ки медоштӣ ариза медодӣ, квота медоданта сраза РВП да месупоридӣ. бо дар асоси квота бо мисол осонтар буд. барои ҳамин аз аввал ҳамин ҳуҷҷатоя вақте ки аз аэропорт одам меояд, дар ҳамон аэропорт худаш миграциони картара бисёриё нигоҳ намекунанд, хато мешаванд. 3 моҳ пас регистратсия кардан ман яким граница нарафтам. шумо 1.5 сол пеш омаде, уми оиша 1.5 сол пеш омаде, 3 моҳ пас регистратсия кардантуна. шумо тоҷикистонӣ, дар тоҷикистон шаҳрвандои тоҷикистон дар русия ҳуқуқ доранд вақте ки ай тоҷикистон омадан Россия 15 рӯз без регистратсия бошанд. анам 15 рӯз бо гуфтан 30 рӯз шуда. не ки фаромӯш насозе, шумо 3 моҳ меге. шумо меге ки 3 моҳ. 3 моҳ ки шумо регистратсия накарде, аллакай қонуна вайрон карде. барои ҳамин шумо бояд ки акун ки интизор боше. аге амнистия қабул шуд, бахшидан ҳамин хел одамое ки ғайриқонунӣ зиндагӣ доранд дар Россия, ҳуҷҷатошон гузаштагианд, мумкин ки оянда хуб мешавад. миграциони карта мегиред. як борига ҳамон МФЦ муроҷиат кунед. дар ҳамин ҳолат ҷои зист МФЦ дорад ку МФЦ ҳамҷа муроҷиат кунед, яки метиҳанд то миграциони карта. шумо ҳеҷ вақт ҳуҷҷати фаршиви ягон кас нагиред. ман ба ҳамат мана ҳамватанони азиз эълон мекунам ва мефаҳмонам, ҳеҷ вақт кӯшиш накунед ягон ҳуҷҷати фаршиви ягон ҷо гиред ба воситаи ягон посредник ё дигар. хоҳед нахоҳед, рӯзе ҳамон коре ки фаршиви аст, нодуруст аст, рӯи об мебарояд, ба худи шумо зарар дорад ва ба худи шумо проблема мешавад. кӯшиш кунед азобам кашед, дар асоси қонун дуруст кунед ҳуҷҷатҳои худтона. ман бо такрор мекунам, то 15 сентябр касе шуморо чизе намега, аммо кӯшиш кунед як бор МФЦ равед, паспортона гиред, равед ҳамихе паспорт қатӣ равед, гӯед ки ман да миграциони картатие, ман мехоҳам ки ҳуҷҷат кунам, патент кунам, баъди патент РВП гирам, зиндагӣ кунам, кор ва фаъолият кунам. кани ба шумо чӣ меган? уми оиша не апа як бор кардам, баъдош баъд 3 моҳ пас кардам. фаҳмо уми оиша, шумо тоҷикистон омадед регистратсия кардед, яъне баъди 3 моҳ пас баъд бо регистратсия кардед. ҳамин хел, яъне як бор омадед регистратсия кардед, регистратсияи шумо 3 моҳа буд, то 3 моҳа мисол вуҷуд дошт. баъди 3 моҳ агар шумо ки регистратсияи ҳаққонӣ накардед, яъне ки шумо акун ғайриқонунӣ дар Русия зиндагонӣ доред. ба ҳар ҳол кӯшиш кунед як бор ҳамон МФЦ ҷои зистон равед. дар куҷои Россия зиндагӣ кардаистед уми оиша? дар кадом шаҳри Русия шумо зиндагӣ доред? дар кадом област? агар бисёр занг мезанам, манози ман аз вай бурун эфир канда мешавад. ба ҳар ҳол уми оиша, гуфтам ку дар кадом шаҳре зиндагонӣ доред, вилояте, МФЦ гуфтани идора як паспортона гиред. не ки ҳозир МФЦо меравед, телефон метиҳанд, занг мезанед, навбат месед, баъд меред. навбат гирифта равед, коре кунед, дароед пеши инспекторо, савол тиҳед, нишон тиҳед. Красногорский район, Подмоскав. тем более шумо Красногорск бошед, ҳаминро ба шумо мефаҳмонам уми оиша, ки дар ҳамон Красногорск диге ки тамоми Московский област фемеси Красногорск рафта ҳуҷҷат мекунанд. бо шумо онҷо наздике.